ва инчунин қайд карда гуфт ки дар ояндаҳои наздик низ паспортшона аннулировать кардан аз сабабҳое ки ба қонуншиканиҳо даст заданд. Мо таможни союз даромадем. дар ин бора мо дар канали юристиҷаи 01. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Чхеле ки аз номи видео диден, аллакай маълум аст ки дар чӣ масъала суҳбат мекунем. Бо диққат тамошо кунед. Бародаро, касе ки мехоҳад донистан аз Федератсияи Русия депортатсия дорад ё ки надорад, номери WhatsApp мебарояд бинависонед, проверкаи запрет мекунам. Федератсияи Русия 3000 нафарро аз шаҳрвандии худ маҳрум кард. дар ин бора информатсияи нав. Русия ҳудуди 3000 зодагони кишварҳои хориҷиро ки дар солҳои гуногун шиносномаи ин кишварро гирифта буданд, аз шаҳрвандӣ маҳрум кард ва инчунин қайд карда гуфт ки дар ояндаҳои наздик низ ин кор идома меёбад. Соли ҷорӣ дар Федератсияи Русия феҳристи ҷиноятҳое ки боиси қатъи шаҳрвандӣ мешаванд зиёд карда шуд. ҳамчунин ҳар нафаре ки шаҳрвандии ин кишварро мегирад, бояд суд аз қайди ҳарбӣ гузарад. дар сурати ғайр аз шаҳрвандӣ маҳрум мегардад. қайди ҳарбӣ бештар аз тарафи мақомот барои ҷалб кардан истифода карда мешавад. яъне чӣ хеле ки медонед, дар Федератсияи Русия барои дар қайди ҳарбӣ намудан паспортҳоро аннулировать мекунанд ва то имрӯз бо тариқи информатсияи Русия 3000 зодагони шаҳрванди хориҷӣ паспортшона аннулировать карданд аз сабабҳое ки ба қонуншиканиҳо даст заданд ё худшона дар қайди ҳарбӣ намуданд. ва инчунин Федератсияи Русия ҳушдор дод ва огоҳ карда гуфт ки ин кор идома меёбад. яъне ки барои аннулировать кардани паспортҳо мисол ягон қатъ гаштанаш ҳеҷ чиз гуфтагӣ нестанд ва гуфта шудагие ки боз ҳам аннулировать кардан идома меёбад. бародарои азиз, ин буд информатсияи нав дар борае ки созишномаҳои нав миёни Русия ва ҷумҳурии Тоҷикистон чандта шудагие, дар кадом бахшҳо шудагие. Худо хоҳад дар видеои оянда мо ҳамаша пурра мефаҳмонем. интизор бошед ва видеоҳои моро пайгирӣ кунед. комментарияҳои шуморо мехонем акнун ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. касе ки мехоҳад границаи Қазоқистон баравад, бе проблема границаро бигзара, номерое ки мебарояд занг бизанед, одамои боваринок нархи арзон қатӣ мебаранд шуморо. як нафар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ чанд фоиз шудагие ҳозир? нақшаи иҷрои даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ дар муддати 10 рӯзе ки сар шудагие баробар ба 55% шудагие. сония нависонда: дар реестр ғалтидем, ягон роҳ дорад ё ки не? дар реестр ғалтида бошен, роҳаш ҳамун буд ки то 10 сентябра шумо вақт доштен ҳамун проблематона ҳал кунед ва ҳозир бигем дигар ягон роҳ надорад, хато намекунед. як нафари дигар нависондае ки акаи Сорбон, мегам патент аз байн рафтае. ростае? пешакӣ раҳмат. не, рост нестае. ин гап асос надорад бародари азиз. як нафари дигар нависондае: ман 11 август хона омадам, ай Москва. кай рафта метавонам илтимос ҷавоб гардонем? пешакӣ раҳмат Сорбон. ҷавобшон мунтазирам. мигратсиони картаи работа қати агар баромада бошед, ҳозир метавонӣ ки боз равӣ ба Русия. як нафари дигар нависондае: додари азиз, мо таможни союз даромадем. дар ин бора мо дар канали юристиҷаи 01 видео кардагем. бидуроин онҷа пурра ҳамаша гӯш кунед, бифаҳмед. як нафари дигар нависондае: салом ака, аз аэропорт бемедастмотр гузаштанӣ намемонанд ака. яъне ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон дигар шаҳрвандон метавонанд ки пеш аз Россия рафтан аз муоинаи тиббӣ бигзаранд, бираванд ва ҳамин ҳуҷҷат дар Россия ба кор мебиёяд. пештар дар Россия бигем ки аз муоинаи тиббӣ мегзаштем ва аз иҷа бо худтон бурдагӣ ба кор намеомад. яъне осон шуд барои шумо. бигем дар аэропорт дори надори ки и ба плюсу минуси хитае. ибрагимов Амир нависондаед: ассалому алайкум. ҳамин депортатсия чӣ хел бикушоем? депортатсияра кушода намешавад, яъне ки бо тариқи маблағ дар назар дошта бошӣ намешавад. назар нависондаед: чӣ ба бедалел гап мезанӣ? ягон чӣ дар бораи муҳоҷирон ба имзо нарасид. бас кунед ҳамин дурӯғотона. муҳоҷирона ахмақ накунед. яъне ки ҳамин хидат ба филон хела аз интернет, аз телевизор тамошо кардан дури ва мумкин тамошо мекунӣ, ақле надорӣ ки бифаҳмӣ ҳамун гапҳо дар бораи чӣ рафтаистанд. ин чиз дар тамоми ҷо биромад ки чӣ санадо ба ин расид. аммо чизе гап мезанем, далел хати гап мезанем. ромаз нависондаед: ака маро аз Домодедово гардонданд. чӣ хел бисанҷем паспорта? ҳаниқша бифаҳмем. аввали видео мо дар ин масъала гуфтагием бародар.
боев нависонда. Акам ора видварени задан. Видварени чанд сола мешавад ва кай санҷе маълум мешавад. Пешакӣ ташаккури зиёд. Аз 3 моҳа сар мешавад то 5 солара мешавад. Аз рӯзе ки Айросия берун мебуроен, ами 1 моҳ 1 моҳ ҳисоб кунен, проверкаш кунен, мебуроя баъда. Як нафари дигар нависонда: салому алейкум акаи Соробон. Мара вездам маҳкам буд, кушода шида. Метавонам граница бирам биём, документ кунам. Илтимос ягон ответ медодем. Пешакӣ раҳмат. Вақте ки кушода шидагӣ боша, агар бале метавонем граница бигзарем. Агар кушода нашида боша ва шумо ҳозир дар Россия бошен, вақти аз Россия баромаданишен, бинанд ки шумо депорт дорен, набаромадаен, метавонанд ки муҳлати депорт шуморо зиёдтар кунанд ва бигиранд, роҳитон кунанд. Зинда ва сарбаланд бошен. Барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com